Сериалҳои туркӣ ҳаёти туро мешикананд, вале ту намедонӣ. Ман Зуҳра Шарипова, клинический психолог, сексолог ва коуч. Сабабош ин аст, ки дар сериалҳои туркӣ мо чӣ мебинем? Як зиндагии идеал, мардҳои идеал, ишқи афсонавӣ, романтика. Зиндагии имрӯзаи худро ба ин сериалҳо муқоиса мекунем ва ноумед мешавем. Ту фикр мекунӣ, ки шавҳари ту ҳам бояд мисли актёрҳои турк бошад. Вақте ки зиёд ин сериалҳои туркиро тамошо мекунанд хонумҳо, он вақт дигар шавҳарҳое ки доранд қадр намекунанд, зиндагиҳое ки доранд қадр намекунанд. Донед чӣ, хонувони азиз, баъд аз оне ки сериал тамом шуд, яъне ки шумо як сериалро тамошо кардед, баъдаш ҳатман як бор ба эҳсосоти худ гӯш диҳед. Шумо чӣ ҳис мекунед? Бештари вақтҳо баъд аз оне ки сериал тамом шуд, дар даруни одам як холигие ҳаст. Як холигӣ ҳаст, ки онро мо ба ҳеҷ чиз наметавонем пур карда. Барои чӣ? Барое ки мо вақте сериал тамошо мекунем, мағзи сари моро Худованд ҳамихи офаридагӣ аст, ки мо худамонро дар ҳамон сериал, дар ҳамон филм ҳис мекунем. Ва баъд аз оне ки серия тамом шуд, мо бармегардем ба зиндагии воқеаи худамон. Дар ин зиндагиҳои мо нест он хел актёрҳои турк, нест он хел шавҳарҳои идеалӣ, зиндагиҳои идеалӣ. Вале сериалҳои туркӣ дар вақти бекорӣ шояд як каме, вақте ки мо инқадар табъмон хуш нест, якам ҳолати моро хуб кунад, вале бовар кунед, захми бештарам мезанад. Вақте ки тамошо мекунед, шумо бояд ҳақиқатро аз филм фарқ карда тавонед. Ва вақте ки ба воқеиятҳои зиндагиятон бармегардед, ба қадри он чизҳое ки доред, ҳатман бирасед. Ва инро дарк кунед, ки зиндагии ҳақиқӣ аз филм фарқи калон дорад. Пас ҳаёти худро қадр кун, хоҳари азиз.